Ама одамое ки барои ту раҷо зодаат ҳарчи гуфтеси. Биёй пеш қатин гап зан. Миём Тоҷикистон. Қати любой гап занат касе пишти ту раҷо зода мегира, ман гап мезанам қатиш. Мефаҳмӣ? Ама қати турут рӯ-па-рӯ гап мезанам. Саволаш метам ки барои чӣ ман имрӯз муҳоҷирам, а ту негодяй муҳоҷир нестӣ. Чӣ хел фаҳмидӣ? Ман ай аввал гуфтесам. Аз статкаи Абдуллои Нурита ай ҳажда боло, как сучка, как придурок, как чумо истифода мебарам. Ман ба гапам ҷавоб метам. Чӣ хел фаҳмидиси? Марченда ҳаёт, ай пушт гап назанед. Ранги соқфаёб, бубро дар рӯи одам гап зан. Барои чӣ имрӯз ту раҷоза муҳоҷир нест, а падари мово бародарое ки азоб кашиданд имрӯз муҳоҷир шиданд. И савола ман рӯҳ па рӯҳ қатиш вомехӯрам, и савола ман дар эфир метамаш. Шумо мара яки тарсондеси, ай тур. Я проклинаю аммо одаме ки имрӯз мара муҳоҷир кард. Ки кард мара? Лаънат кина назад. Назад. Хорошо? Ман серьёзный гап задесам. Соқфаёб серьёзный буди, серьёзный гап мезанад. Тур. Тоҷикистонам ба пеш. Шумора негодяё бояд решатона қо кардан дар кораст. Зинда бошед.